масъулони вазорати саноат ва технологияҳои нави тоҷикистон гуфтанд ки дар ним соли гузашта дар муқоиса ба ҳамин давраи соли 2016 беш аз 20% зиёдтар тилло истихроҷ шудааст. Ну, во-первых, не включили эти данные, никто никуда не включал. Шавкат Бобозода, вазири ин ниҳод, рӯзи 26 июл дар як нишасти матбуотӣ гуфт, аммо ба далели он ки омори маъданҳои қиматбаҳо аз ҷумла тилло сирри давлатист, наметавонад рақами мушаххасро баён кунад. соли гузашта давлати тоҷикистон қонунеро қабул кард ки бар асоси он омори маъданҳои қиматбаҳо сирри давлатӣ ба ҳисоб меравад. То соли гузашта ифшои ин рақамҳо озод буд. Мақомот соли гузашта гуфта буданд ки дар тӯли 2016 беш аз 5 тонна тилло истихроҷ карданд. Бахтиёр Шарифов, сардори раёсати маъданҳои қиматбаҳои вазорати саноат ва технологияи нав ба Радиои Озодӣ гуфт, бештаре аз маъданҳои қиматбаҳои истихроҷшуда ба вазорати молия ва Бонки миллии кишвар бо нархи ҷаҳонӣ фурӯхта мешавад. айни замон тӯли 6 моҳи сипарӣ гашта ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти корхонаҳое ки ба истеҳсоли фулӯзоти қиматбаҳо машғуланд нисбати соли гузашта 122 аз 115 то 122% ташкил намуд. металли 2 нуқра то 164% ташкил кард. то ҳол кишваре ки ба таври воқеӣ дар соҳаи истихроҷи тавлиди маъданҳои қиматбаҳо аз ҷумла тилло саҳми чашмгир гузоштааст чин аст. феълан аз 13 корхонаи истихроҷи маъданҳои қиматбаҳо дар кишвар бештари онҳо корхонаҳои муштарак бо чинанд. дар ҳоле ки ҳамсоякишварҳои тоҷикистон дар бастани қарордод бо ширкатҳои хориҷӣ ҳиссаи худро бештар аз ҳаққи сармоягузор таъин мекунанд, дар мавриди тоҷикистон тақсимоти ҳиссаҳо бештар ба фоидаи сармоягузор аст. Шавкат Бобозода, вазири саноат ва технологияи нави тоҷикистон гуфт, дар гузашта тоҷикистон ба далели камтаҷрибагӣ чунин рафтор мекард. Якум вақте ки ҳамин корхона якумам овардам, унҷа шарту талаботҳо дига хел. Имрӯз шарту талаботҳо дига хел. мо аллакай баъзе чизоя медонем. мегӯем не биродар, ин хел не, ман ин хел. дар ҳар як дар ташкили ҳар як ин ё он корхона ин вай чӣ дорад? вобаста аз самти фаъолият аст. агар як ҳадафи мақомоти тоҷикистон аз ҷалби сармоягузорони хориҷӣ ба истихроҷу коркарди маъданҳои қиматбаҳо бошад, ҳадафи дигараш эҷоди ҷойҳои корӣ аст ки дар тоҷикистон мушкили аз ҳама умда ба ҳисоб меравад.